салом бинандагони азиз, ба қави иродагӣ ва фурӯтанӣ ва боз ҳам майдони далерию шуҷоати паҳлавонон, боз насли наврас ва ҷавонону бештари варзишгарон муҳаббати хоса доранд. дар шаҳри Норак як тантанаи идди ҳақиқии гуштини миллӣ соли 2019 ба вуқӯъ пайваст, ки воқеан чеҳраҳои саршинос дар мубориза дар сабқатҳои инфиродӣ ҳам ҳунари беҳтар нишон доданд. ва дар нашри навбатии барномаи Сулолаи паҳлавонӣ маҳз атрофи пирӯзии варзишгарон дар вазнҳои мухталиф бо шумо ҳарф хоҳем зад. дар вазни то 60 кило Мухаммадризо Кувватов ва Чоми Хасан барои дарёфти зинаи аввали ифтихорӣ андари майдон гардиданд, ки бо афзалии андаки Мухаммадризо Кувватов комёбӣ насиби варзишгари шаҳри Ваҳдат гардид. Чоми Хасан, ки барандаи медали биринҷии мусобиқоти қаҳрамонӣ дар риштаи самбо аст, дар ин марҳилаи ҳассосу ҳалталаб натавонист кореро ба нафи хеш анҷом диҳад. Мухаммадризо Кувватов ин варзишгари хилати сафед дошта дар наврӯзи имсолаи байналмилалии шаҳри Норак хеле маҳорати хуб нишон дод ва яке аз он чеҳраҳое ки кашфи наврӯзи имсола ана ҳамин варзишгари гуштини миллиро ба миён овард. Чоми Ҳасан устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, паҳлавони умедбахши гуштини самбо, ки дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон ҳам барандаи медали биринҷӣ аст. бале каме иштибоҳ аз ҷониби довар буд ва баъдан ҳам ёварони довар, кӯмакдоварони ду канор ин гуфтаро тасдиқ карданд ва алон огоҳӣ ба Чоми Ҳасан доданд. Чунин ҳам бояд бошад. хеле ҳам беҳтар, аммо андаке баъд аз амри довар буд. Муҳаммадризо ҳам аз майдон берун шуд. Инҷа фурсате ки довар инро ҳам дубора бояд мавриди назари худ қарор диҳад. дар ҳолати такрор ёфтани ин амал боз ҳам метавонад як лаҳзае ки паҳлӯ, бале, Муҳаммадризо Кувватов инҷо ҳам хеле айни муддао ҳаракати ҷолиб башро ҳам бо муваффақона сомон дод. рақобати боз ду тан паҳлавони бошгоҳи овозадори варзишии паҳлавон дар марҳилаи ниҳоӣ вазни то 65 кило бисёр ҳам ҷолибу хотирмон сурат гирифт. Баҳодур Ҳалимов дар раванди муборизаҳо бо ҳамроҳии ҳарифаш ҳам нерӯсанҷӣ кард, аммо ин ду варзишгаре ки таҳти роҳбарии Шералӣ Бозоров тамрин мекунанд, ба мушкилии бештари дарёфти имтиёзҳо рӯбарӯ гардиданд, чунки соли панҷум аст ки инҳо дар як толор бештар тамрин мекунанд ва аз ҳарду ҳам ситондани имтиёз дар марҳилаи ниҳоӣ вазни то 65 кило гаронтар буд. ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем. Идибек Сафаров паҳлавонест ки таҳти роҳбарии Шералӣ Бозоров дар клуби варзиши паҳлавон тамрин кардааст. Баҳодур Ҳалимов баръакси ҳол ва ҳарду паҳлавонест ки якдигарро хуб медонанд ва дар гуштини миллӣ тоҷикӣ ҳунарнамоӣ карданд. қисмати аз самти дигар Баҳодур Идибек бошад, аз самти дигар ҳуҷум дорад, аммо Идибек аз татами баромадан ин барои огоҳӣ тамбе қабул доранд. ҳарду хуб қабул доранд. ин маротибаи дуюм аст ки яку як бора огоҳӣ ва тамбе ба ҳарду медиҳанд. бале, инҷо нақши баъдан барои Баҳодур Ҳалимов натиҷа овард.
абдулло рӯзиёв ва аминҷон сафаров ин ду муддаӣ барои дарёфти зинаи аввали вазни то 70 кило ҳам ба марҳилаи ниҳоӣ баромаданд. аммо раванди мубориза бори дигар нишон дод ки андаке афзалии мактаби рушдёфтаи гуштини милли ноҳияи рашт дар ин лаҳзаҳо ҳам баръало мушоҳида шуд ва абдулло тавонист ки дар ин дидор дастболо гардад ва соҳиби инъоми идонаи наврӯзи байналмилалӣ дар соли 2019 гардад. рақобати паҳлавонон барои зинаи аввали ифтихорӣ вазни то 70 кило оғоз гардид. الان هم هر دو در یک حالتن، هر دو در یک حالت خیلی بهتر و جالب. اما ابتدا عبدالله اگر توجه میکرد این کار رو با صورتر سامان میداد کمی بهتر بود. حالا قوزمایی پهلوانان وزن 70 کیلو در مرحله نهایی جریان میگیرد. اکنون بار دیگر هم عبدالله از این فرصت رها مییابد. خیلی هم جالب، خیلی هم عالی. حرکت پهلوان کولاب شهر هم در ابتدا چون به توجه میکنیم به همین لحظه خیلی هم سطحی. بله امین جان سفر فلکه نتیجه را تغییر داد بعدیانه که عبدالله امتیازی بدن را به دست آورد. در چنین موردها حالتهای تصادفی هم به عمل میاد. اگر یک عبدالله نتیجه را برابر ساخت. بسیار باعث نگرانی شد چگونه امین جان از این حالتی که گفتیم خیلی امیدوار هم نبود که حرکت پرتابی امین جان نسبت به عبدالله خیلی فرق کننده بود. عبدالله در وزن 70 کیلو غالب آمد و امین جان بسیار حرکتش خوب کرد. بعد این حالت هم الکی نگران بود از این بارش باران که در میدان برایش ناکامی آورد. саид мухтору мирзо ҷамил бори аввал нест ки бо ҳам нерӯ месанҷанд. ин ду паҳлавон дар чемпионати мамлакат дар мусобиқаҳои мухталифи сатҳи ҷумҳуриявӣ якдигарро хеле хуб омӯхтанд. дар шаҳри норак ҳам раванди мубориза бори дигар собит кард ки саид мухтор андаке афзалии тавсияи худи мураббияш ризқиддин раҷабовро мавриди назар қарор дод ва маҳз ана ҳамин як амалии ҷолибаш ӯро дар даври ниҳоӣ комёб гардонид. мирзо ҷамил рамазонов ҷоизадори ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон соли 2018 маҳсуб меёбад. соли гузашта дар ҷоми президент бисёр ҳам гуштини хуб гирифт. қазоқ қирғиз узбекро шикаст дод ва як бохт дошт ва дар мақоми сеюм барои ба даст овардани нишони биринҷӣ муваффақ шуд. ҳар ду дар вазни зери 73 кило гуштин мегиранд. ҳоло акнун огоҳӣ савдо мекунад. аммат ё ба қавли дигар татами мегӯянд каме аз борони баҳорӣ тар шудааст. аз ин хотир лағзиши паҳлавонро ба бор меорад. ин баҳор аст. табиати баҳор пешногӯӣ дорад. бибинед дар инҷо ҳолати хеле ҳам аваз каме хатар дорад барои мирзо ҷамил рамазонов. саид мухтор бошад камарбанди рақибро мустаҳкам дошт барои ҳуҷум кардан. ҳоло борон боришаш камтар шуд. навбати дигар инҷо ҳолати аҷибро ба бор овардан ва аз ҷониби довар нишон медиҳад ки истед. баъдан барои саид мухтор расулов ҳадия мекунанд. мирзо ҷамил бошад ба ҳуҷум мегузарад. ҳоло акнун баръакси ҳол бо саид мухтор навбати дигар татами. ҳоло бубинед мирзо ҷамил рамазонов навбати дигар дар ҳуҷум. вақт ба анҷом мерасад ва ҳамин аст варзиш.
برد و باخت. خوب بود، کار هر دو پهلوان ارزشمند بود، اما این ورزش است. اینجا سعید مختار мубориза барои дарёфти зинаи аввали вазни то 80 кило миёни Кароматулло Ҳакимов ва ҳамчунин Ҷамшед Қурбонов ҳам пуршиддат сурат гирифт. қомати баланди Кароматулло ва муборизаи шадидаш ки чун дар ибтидо баён кардем бо тавсияи мураббияш Ризқиддин Раҷабов самар овард ва боз як тантанаи дигар бо зебогии дигарро ҳам дар мубориза ҷиҳати амалӣ кардани тадбирҳои саривақтии Гуштини миллӣ Кароматулло мавриди назар қарор дод ва дастболо шуду дар минбари ифтихорӣ бо муваффақона сар ба афлок буд. таваҷҷӯҳ дорем. ду паҳлавони шаҳри Душанбе ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфтанд. инҳо Кароматулло Ҳакимов варзишгари хилати сафедошта ва Ҷамшед Қурбоналиев варзишгари хилати кабудошта. Ҷамшед ин маротиба агар тавонад бори дигар паҳлӯ Кароматулло имтиёзи беҳтарро ба даст овард. ин баъд аз баъдан паҳлӯ аст. акнун Кароматулло ҳам хеле хуб эҳсос кард ки алагаи Ҷамшед чӣ гуна гуштин мегирад. боз аст роз нирӯсанҷӣ. фишори Ҷамшед Қурбоналиев андаке бештар шуд. Кароматулло огоҳӣ гирифт. баъдиёне ки имтиёз гирифт бисёр эҳтиёткорона мубориза мебарад. ана ҳамин вақт чун хотима ёфтанаш барояш муҳим буд, чунин ҳам шуд. Кароматулло Ҳакимов дар марҳилаи ниҳоӣ вазни 80 кило Ҷамшед Қурбоналиевро шикаст дод ва ба гирифтани зинаи аввал шарафёб гардид. بجانت قسم به هر برگی سرخی گلی لالت و آرمانی خوش خفتگانت قسم کی جان و تنم را فدایت کنم همه استیم را به پایت کنم کی جان و تنم را فدایت کنم همه استیم را به پایت کنم. бори аввал дар саҳифаи варзиши гуштини миллӣ як таҳаввулот ҳам ба амал омад. Темур Маҳмадов як чеҳраи ноаён, як паҳлавоне ки дар Федератсияи Россия таваллуд шудааст ва қиблагоҳаш аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва модараш зодаи Федератсияи Россия аст. ин ҷавон дар тантанаи наврӯзи соли 2019 бо Саидҷамол Алимардонов андари майдон шуд ва қабл аз ин ҳам дар 6 даври сабқати инфиродӣ Тимур дастболо шуд ва ҳунараш ҳам мавриди таваҷҷӯҳ буд. ҳоло мо биёед бо ҳам бубинем ки ин кист ва чӣ гуна истеъдод дорад. абаданро барои Тимур ҳадия мекунанд. дӯстони азиз, қисмати финалӣ аст. Алимардонов, Саидҷамол паҳлавонест ки дар гуштини миллии тоҷикӣ гуштингирӣ, гуштини самбо ва гуштини ҷудо ҳунарнамоӣ кардааст. Тимур ҳоло ҳуҷум мекунад. бубинед, навбати дуюм аст ки дар инҷо Тимур навбати дуюм аст ки дар ҳуҷум фаъол аст. ва Саидҷамол Алимардонов ҳанӯз хомӯш аст. Тимур пушти пои рақиб дар инҷо хеле ҳолати пурэҳсосӣ буд, аммо дифои Тимур ҳам хуб буд. вақт сипарӣ мешавад. навбати дигар ин паҳлавонони 90 килоа гуштин мегиранд. ҳоло дастро рақиб надода, вақтиро надодааст. ава як
بدن تیمور او را غالب میکند. این چهره نو کشف میگردد. تیمور محمدов. вақте ки ду там паҳлавони куллобшаҳр фирдавс насимов ва ҳамчунин шарифҷон назриев барои дарёфти мақоми аввали вазни то 100 кило ба майдон баромаданд, бисёриҳо ба он назар буданд ки дар ин дидор шариф назриев нерӯсанҷиро бидуни мубориза албатта ба нафъи фирдавс ҳал мекунад. аммо чунин нашуд. муборизаи ҳарду паҳлавони шаҳри куллоб ҳам хеле ҷолиб сурат гирифт ва дар хотима ҳам истеъдоди фавқулодаи фирдавс ба он боис гардид ки мавсуф дар минбари ифтихорӣ соҳиби медали тилло гардад. боз ҳам як ҳаракати дигар бубинед аз сари ҳарду остин доштани фирдавс бесабаб нест ва шариф хуб дар тамринҳо фирдавсро хуб омӯхтааст. ой як ҳаракате ки хеле ҳам беҳтар буд. фирдавс ҳам дар ниҳоят кори худро анҷом дода. дар ниҳоят бо ҳамин ҳаракати ҷолиб бо ҳамон тартибе ки мехост аллакай аз шарифҷон назриев имтиёз ситонида тавонист. паҳлӯ таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳар ду паҳлавони шаҳри куллоб ки дар як ҳолат буданд. шариф охирин фурсатро агар беҳтар истифода мекард боз ҳам баробарӣ ба миён меомад ва аз ҳисоби огоҳии ҳарифа шояд. аммо чунин нашуд. ин танбеҳ ба варзишгари хилъати сафедошта фирдавс назриев. мубориза ҳамоно хеле пуршидатар мегардад. маҷбур аст инҷо шариф. қувваи ҷисмонии фирдавс ҳам то андозае фарқкунанда аст. дар дақиқаҳои аввал сабқат накард ва дар ниҳоят ҳам собит сохт ки фирдавс дар ин вазн хеле фаъол аст ва нисбат ба ҷавонон маҳораташ ҳам фавқулода аст. воқеан ватан бар ҷалолу ба шонат қасам, ба поки руди равонат қасам, ба кӯҳу ба дашту ба домони ту, ба мурғи баланд ошиёнат қасам, ки ҷону танамро фидоят кунам, ҳама астиамро ба поят кунам, ки ҷону танамро фидоят. нуқтаи ниҳоyии сабқатҳои инфиродиро Темур Раҳимов ва Одил Сафаров инҷо ҳам манзури мо кард. дутан паҳлавони гаронвазн дар сабқатҳои қаблии инфиродӣ ин вазн дастболо буданд ва ҳарду ҳам бо малака бо истеъдоду хубашон дар ҳузури беш аз 13,000 нафар мухлис бозӣ ва рақобати ҷолибро ҳам манзури тамошобинон карданд. инҷо касбияти Темур Раҳимов воқеан ҳам мавриди таваҷҷӯҳ буд ки бо як партофт дастболо шуд ва боз ҳам инъоми наврӯзи соли 2019-ро ба даст овард. ҳоло акнун қаду қомати бо ҳам баробари ин ҷуфт ба дақиқаи охирон оварда мерасонад. вазни сангин, ҳунари сангинро як паҳлӯ барои Тимур Раҳимов ҳадия мекунанд. акнун ҳоло пешсафи Тимур Раҳимов дар дақиқаҳои охири рақобат ӯро ба пеш мебарад. аммо ҳамоно боз ҳам партофтҳои ҷолибтарро мо аз ин ҷуфт интизор ҳастем. навбати дигар ҳоло ҳарду часпиш карданд. Темур ба самти хеш рақибро аниктараш Одил Сафаровро наздик меорад то навбати дигар
از تکنیکای بلند گوشتینی ملی گوشتینگیری استفاده برد. وقت به انجام میرسد. همین طریق با یک پهلو تیمور رحیموف در وزن جمعی 100 کیلو غالبیت را به دست میآورد. چون طریقی انعنه برای دریافت شاهجایزه مکافات عالی автомашинаи сабукрав آن نفران نامنویس بودند که واقعا در دورهای قبلی وزنشان از 70 کیلو بالا پیروز شده بودند و حق شرکت در مرحله نهایی این مسابقه را هم پیدا کردند. و تیمور رحیموف از بس که رقابت‌ها به طور سیستم دوری صورت گرفتند، در 6 واخوری که اندر میدان شد با تناسب یا تفاوت نچندان بیشتر هم باشد دست بالا گردید و در نهایت هم با همان امتیازهای کافی و ارزنده‌اش غالب وزن مطلق شد و صاحب مکافات عالی автомашинаи сабукрав گردید. فایزالله حبیب‌اللهیف طریق دست اشاره دارد که گوشتین باید شروع شوق خود را گیرد. فرقت نظریف حالا در هجوم بله تیمور در اینجا وضعیت خیلی مشکل است. من میدونم که تو کجا این آوازی ناگوار برای دو پهلوانی که تیمور حالا گوشتین گرفته بود دوباره میبراید با فردوس نسیموف فرقت نظریف سلالای پهلوانی نظریف ها با میدان نبرد برآمدند برای گوشتین در حالتی که اگر تیمور رحیموف این نوبت پیروز بله این حلال است. آفرین میسازد که تیمور رحیموف را مبارک بگویم. آفرین کار را انجام داد این پهلوان نوجوان امید بخش تاجیک با گرفتن شاهجایزه میسر گردید. آفرین کار خوب بود. این گوشتین است میشود چنین حالتهایی که به بار آمد اما در اینجا تیمور رحیموف مهارت بلند را استفاده برد و اکنون بار دیگر از شجاعت گوشتینی ملی نشان داد. دوستان عزیز این بود یک چند لحظه های جالب و فرصت های مناسبی که پهلوانان ما در وزن از 60 تا مطلق را منظور شما کردیم. برای توجهتون تشکر. سلامت باشید.